мо урфиадати урусу қати калоншидагима бека мам ҳаракат кардам ба гапи ба урфу адати мо бигардам то что Шавқар и гапи ӯ қанун аст мода ай гапи Шавқарам тоизра ба фикри худам набиромадам. Ман Абдурахмонова Светлана, зодаи Саратов, 1964 сол 11 ноябрда тавлид шудагим Федератсия Россия будам. Падарам Обанов Урумбасар, зодаи Саратов, местный казак будаст, милатиш казакай. Малмути, значит, он в Доме культуры работал завклубом всю жизнь. Модарам Беркингалиев Хайрлы, библиотекарь, а может клуба, человек начитанный, технический. Умр, амута равтай чур фарзан доштайду дохтарду бача, фарзанти калонишхадам бадимана, дуду дарм як хуарчам, зиндаги нас, хушру, семьи интеллигентных людей. Дадам умр бод завклубом Куркадаги Фархангда, озыр Фарханг меген бул жогот завклуб бод. Очам китопхоначи Куркадаги. Ана 1982 мионара будкада, мактаб мионара 8-летку як кончил, бат Саратовский за технический техникум. Постукаем, чунки аймайдагим фахат пшаки, сакчай, попугайчики, амата кызыгдуштум. 1964 будкада бул дахили Саратовский зооветеринар институт дахилшидан. Студенты якум курс будам. Я хамснифом уджада хизмат мекадай алшанкада хати ушношо миомадан увольнение бромада бат уджада шахари хозирам хати шнушидан хамснифом гутисм увольнение бромада хати ушношо мадай мы студент будем общежитиеда зиндаги мекадим пешмо миомадан хамсниф гуфта бат солдату все равно тарафой мода бисёр увара хурмат мекана солдат хизмат кадиста гуфта бад увольнение мебромадем бад все равно мо занакастем ко худма мепахтем домашняя выпечка гуфта о хонаги да чизи хонаги ширини хонаги гуфта йора камтарак эркаги мекадем як баромад ду баромад кати амсифа амута шнушедем шаһарда фақат тамошо мерафтем, кино мерафтем, парк мерафтем, тамошо мегаштем, мороженое мехурдем гуфтаги яхмус. Хай ёши. Як мо гаштем мо. Хонай дадам шон рафтем. Дадам баразиги хыдыш никокат, туйкат, хамсайора, хыштаварора, файроткада, шноскада, Шавқарам хати. Уджада никокада, туйкада дод. Бад ба дой дадам. 1985 дүйме майда мы уже ба Таджикистан омадем. У хизматша будкад. Ман якум курсма будкадан. Бад омадем. Ман омадам урфиадати и иджера намедонистам. Бад намефамидем. Гапой бичера. Ман руз забун калоншидагим казак бошама. Мо урфиадати урусу қати калоншидагима. Бад намефамидем гапоша. Бисёр гапоша. Бад як мо лекин гун мегаштым.
гап намезадым, гӯш мекардам. Чӣ хел гап мезана, бифаҳмам. мо бисёртар бо забони русӣ муошират мекардем ва баъдан ин ҳаракат кард. Нигоҳ кунед, дар ҳамон синну сол ҳаракат кард, забони тоҷикиро аз худ кард. Елака гирифта намедонам. Сурфара мекард, хиштаман пешимда шиштагӣ гап зад, сурфара уй кардам. Орда овардам. Елака гирифтам, итари нишон мета, дастум намеқапа. Ҳаёт гирифтам. Хизр хиштаманам адамо итари бафам оддӣ буданда, ё мефаҳмидан, тандира алов додана ёд додан. Ё як гугирта қати момент алов мекардан, ман гурим кардана қиynӣ метофтам. Баъд дадаш ки тракторчӣ буд, механик буд, камтарак ҳеҷ каса нагуфта соляркада як пахтачара такада баъд мевардам, баъд алов медодам, мегуфтанд соляркати алов метӣ, солярка бу мекуна номад. Ба гардан намегирифтам, не итари мекардам гуфта, лекин ба солярка гӯра мекардам. Якум лекин ёд гирифтам. Баъд нишон медоданд. Баста ана сиёши, баъд ана сафедира дидести? Кардам унҷо ҳамаш сафед шид, ана бас мекунем, кучка мекунем ҳамашин. Тал мезанем, баъд уже хамира оварда, озада мечаспонем. Не, гӯтистам хо баракат будам. Ҳаракат мекардам, чива ё каданира ман када наметонам. Бояд ман ёд мегирам, ёд гирифтам. Фатир маскара мо итари мекардем. Дух мекашидем, год шидем. Духта меистод маска, мо фатир мекардем ба об, намак. Мо уҷада не роған, не чӣ. Фатир мекардем, сахт мебандем, баъд вирват карданем. Медӯшам тавақта ай дух мегирифтем, духш кати. Медӯшам, баъд друншта духта, баъд қошиқи чӯби кати. Майда мекардем. Вкуснота. таомҳои миллӣ мепазанд. Ҳама таомҳора ҳунарманданд. Ҳама чи аз дасташ меояд. Чи ошпазӣ, оталаи брида, дигар қурутобу дигар ҳамаи ҳамира дар худ ҷо кардагиам. Лекин ман ҳаракат кардам ба гапи, ба урфу адати омо бигардам. Ай омадагим ман ба гардан гирифтам. Дадам мора итари тарбия додагӣ, то што Шавқар и гапи ӯ қанун аст мода. Ай гапи Шавқарам то изра ба фикри худам набиромадам. Ба фикри худам. Али мардакам шукранаи худовна 36 сол зиндагӣ кардистем. Ягон бор иса нагуфт. Гапи қабил намезанем мо. Ай аввал ӯ кас гап зад, ман хуб мегӯм, лекин чӣ коре дошта бошам ё хатоша мебинам, ман гап мезанам, мардакама гӯш мекунад. Итари қабил не гуфта худша прав мамекача. Қабул мекунад, ана ба гапи худмана қабул гуфта, хонаи мода ягон бор ҷанҷол нашидагӣ. қазоқ зане ки аз як давлати бегона, аз як давлати дурдаст хотири бахт, хотири ҳаёт, хотири як оила барпо кардан мехезаду ба як давлати дигаре меояд. Ба ҳама пастӣ баландӣ зиндагӣ тоқат кард. Зиндагӣ пастӣ дорад, баландӣ дорад, як рӯзҳое дорад ки душвор аст, он чи ки ба зиндагӣ лозим аст мо дарёфт карда наметавонем. Лекин ин зан ман ҳазорҳо бор аҳсан мегӯям ба ҳамин модар. 20 рӯза арӯс будам. хисарам гуфт, духтарҷон, хонада шишта безор нашидӣ? Айтам, ҳо, зиқ шидам. Мерай? Айтам, не, намерам. Баъд хандид, гуфт, ба кор мерай? Айтам, кор мекунам. Баъд гап зада ба дипломи гирифтагии худам, уже институту гирифта натонистам, намондан дига хонданӣ, техникум қати секретар машинистка уҷа Котиба ба мактаб кор даромадам. 5 сол Котиба кор кардам. Мактабина
Уджада дело производства на русском велось, мне это легче было. Бат и йод грифтани забон сабуктар шит. Бат уже ифтидоида мара уже вабастан мекаданда, як с нами я больничный меброя, я касал мешава, мне гутан садатхон бра як дарс бизгар. ба ҳусни хати ҳамин зан як назар кунед. ҳамин хаёл мекунед ягон гулкор менависад. дар ҳамин навишт ҳамто надорад. Лекин хонда натонистам. Хеле ҷиҳото нахондам. Баъд 2005 сол ба коллеҷи омӯзгории ноҳияи рӯдахӣ дохил шудам. 2007 буд када баъд ман диплома гирифта уже омӯзгори синфҳои ибтидоӣ кор кардам. як ручка медод, як дафтар медод, мисол як қалам медод, бачам имрӯз ту мехонӣ меои анами агар ҳамира хонда тамом кардӣ анами мукофоту да ёки тӯҳфату да мета гуфта ҳамихе бо воситаи ами қалам ручка ёки ами ручка ё қалам ёки инами албому ягон чизое ки медод ки ҳамун кӯдак ҳавасманд меша. Чанд шогирд дорам мехонанд донишгоҳи Насир Хусравда мехонанд, донишгоҳи миллӣ да мехонанд, ҳама ҷода хондагӣ омада якум дуо мегиранд. Маълима мо дохил шудем. Данғара даста дохил шудагӣ талабо, Душанбе да, Кӯлаб да, иҷада в России аста талабон Хоҷанов Баҳром юридически на Новосибирск поступить кард. Давлатхоҷа Саид Махмудов Свердловский юридически поступил. Аста дорум талабон. Лекин меоя каникулда меоян як дуо гирифта мераванд. Ҳар сол ифтихорнома ай тарафи шӯъбаам астай мада ифтихорнома, ай коллективмам раҳатнома астай. Фақат тӯҳфа ҳар неда хай утари тӯҳфа мегӯ мада даркор не ҳурмат иззат шуд. ду духтарча дошт. Духтарчакаш хурд буд. Дар ҳамин мактаб таҳсил мекарданд духтарои ҳамин муаллима. ҳамун фарзанде ки вай ба фарзандхонӣ қабул кардагӣ буд, номаш Манучер писарбача буд. Вай гӯё ки дар ҳамин муассиса калон шуд. Дар тарбияи ман ҳамин муаллима тамоми ман ҳамин дар ҳаёт чӣ ки дар кор бошад ба ҳамун фарзанд дод, ба ҳамун кӯдак. Ман бисёр ҳавас мехӯрдам ман ҳамин аз тарбияи додагӣ ҳамин бисёр вақт ҳамин аз дурӣ истодаву ҳасад мебурдам. ин фарзанда болои чашм нигоҳ мекунад, болои сар нигоҳ мекунад. фарзандони нағз ба воя расондааст. фарзандонаш ҳамин ҷоро хатм карданд. соҳиби фарзанд, соҳиби ҷои кор шуданд. муаллима соҳиби набираам ҳаст. Шукранаи худо 5 фарзанд кардагим. Якум калони бачам 1986 буд. Хай ба даст гирифта натонистам. Таваллуд кардам 40 рӯза шид. Хай касалӣ шид мекунад. Хай ҳозир ашта ду духтарча дорам. 3 бачама бур кардагӣ. Духтарчаи калоним хондагӣ. 2005 дохил шуда донишгоҳи миллида правоведение русская группа Е буд. 2010 буд кадагӣ. 2010 сол буд када диплом гирифта областной военкоматда кор кард. 2 сол баъд 2012 сол шавҳарда додам. соҳиби 4 фарзанд. 3 духтарча, 1 бача дорам. Духтарчаи дуюмим буд кадаги не 3 курс 3 моҳ курси телеоператор хонда сертификат гирифта компания Целда кор мекунад. фарзандора ба як рӯҳияе тарбия кард. имрӯз фарзандои ин кас соҳиби вазифа, соҳиби касб, соҳиби ҷои кор ки чандин нафар ба ин модар миннатдорӣ мекунанд. Ман омадагим қабул кардам Таҷикистон барои шавҳарам. ҳозир фарзандом гуфта, навасон гуфта ман қабул кардагим барои ҳамо ҳозирам ватанмо ёд намекунам, мекунам ёд.
лекин уже уҷара ватан гуфта қабул карда зиндагӣ карда наметавонам ба фикрам. Уҷада уже наметавонам. Чунки уҷада чӣ хел бигӯям, ҳамаш барои худаш зиндагӣ мекунанд. Иҷада адамо меҳмондӯстанд, адамдӯстанд, бо чӣ хеле ҳурмат, иззати иҷа мо дорем, уҷада нест. 2012 буд мо сафари давлати Қазоқистон кардем бо муаллима ва 15 рӯз мо дар ҳамон Қазоқистон сайру гашт кардем ва баъдан якҷоя ба Ӯзбекистон омадем, ба Тошкент сафар кардем, онҷа тамошо кардем. Дар сарҳади Тоҷикистон дар омадем мо, омаду як суханаш дар ҳамин қалби ман то ҳол ҷо гирифтааст. Манам хел шир дар ҳамин ба зонаам хел шир шуду дар ҷояш. Шукрона гуфт, ба Тоҷикистон омадаме. Гуфт ки ҳамин Тоҷикистон барои ман боду ҳавову тамоми ман ҳамин ширинии зиндагӣ аст. Ман ҳамин давлати Тоҷикистон тамоми хурсандӣ, тамоми хуширо ман дар Тоҷикистон аз худ кардам. Дар Тоҷикистон ман чашидам ширинии зиндагиро ва барои ҳаминам ман давлати Тоҷикистон, миллати тоҷика бениҳоят дӯст медорам. Худо бомада умр бита, бо таваллуд шам, бо шафқарма, агар ӯ дунёдан меёвам, помиём ба Тоҷикистон. Ан аз сидқи дил ман қабул кардагием. Баъд гуфтистам ки ман 36 сол зиндагӣ кардистам, ман ҳали ягон кас ки тутуам нашудам, дудуам нашудам. Фақат ҳурмат, иззат. Маълима гуфта ҳурмат мекунанд, ҳамсоя гуфта ҳурмат мекунанд, янга гуфта ҳурмат мекунанд. ҳурмати иззати зиёда дорам, ба фикрам ватанда оё дорам, оё не. дар ҷое гуфт ки ман ғарибам. гирён шид, гуфт шукронаи ҳамин мардум. вақте ки саволаш медодем, мегуфтем ки Светлана зиқ намешавем, мисол дар чиз, мегуфт ки чӣ зиқ мешавам вақте ки дар гирдим шумо ҳастем, мара дастгирӣ мекунем, муомилаи хуб дорем, ҳамсояи хуб, ай бе, ай хеши дурай мегӯям. Таманно мекунам ба Светлана, аввал ки вай модар аст. ҳеҷ гоҳ сараш дардро набинад. ғами фарзандонро ҳеҷ гоҳ ҳис накунад. Ва то рӯзе ҳаст дар ман ҳамин давлати Тоҷикистон, дар байни тоҷикон, дар байни миллати тоҷик, доим лабонаш пуртабассум бошад. беҳтарин рӯзҳое бошад дар байни дӯстон, дар байни наздикон ва дар байни хешу таборон. ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ пастиву хориро набинад. муваффақият ба кору ба фаъолияти Светлана мехоҳам.